тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз ҳамроҳ як намуд ширинии хеле болаззатро тайёр мекунем. Аниқтараш маффини тайёр мекунем. Ин як намуди кекс мебошад. Маҳсулот барои ширинии мо ба мо лозим аст равған, 3 то тухм, шакар, шир, орд, разрыхлитель ва каме какао лозим аст. 3 то тухмро меандозем. Шакарро низ меандозем ва ҳама инро лат мезанем. Равғанро низ меандозем, каме лат мезанем, шир ҳам меандозем. Ва каме лат мезанем. Акнун ба орд разрыхлитель низ омехта мекунем. Каме какао меандозем. шумо агар какао надошта бошед ёки нахоҳед, агар шарт нест андохтан, ҳамихел бе какао низ болаззат тайёр мешавад. акнун орд ҳам омехта мекунем. ман ҳамаи маҳсулотро омехта кардам ва хамирро тайёр кардам. хамир бояд ана ҳамин намуд шавад, на он қадар сахт ва на он қадар суст. ман ана ҳамин намуд қолабчаҳо дорам ва акнун ба дохили ин қолабҳо як қошуқ хамирро меандозам. бисёр шарт нест, як қошуқ бас аст. ба ин қолабакҳо шарт нест равған молидан, барои он ки дар ин қолабакҳо намечаспанд. ва акнун шириниҳоро ба 180 дараҷа гармӣ дар муддати 10-15 дақиқа тайёр мекунем. тамошобинони гиромӣ, шириниҳои мо ҳам тайёр шуданд. ин намуд шириниҳоро ман бори аввал тайёр карда истодаам. шумо низ барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом, дили соф ва сиҳату саломатӣ хоҳонам. хайр, то дидори оянда, дар паноҳи худо бошед.